Дӯстон, салом ба ҳама. Хушомадед боз ба видеои мо. Дирӯз албатта бозиҳо зиёд буданд, лекин аз байни онҳо дутои ҳақиқатан муҳим, ду бозии воқеан топ баргузор шуд. Имрӯз мо маҳз ҳамин ду бозии асосиро разбор мекунем, бозие ки ҳама дар бораи онҳо гап мезананд. Бозиҳои дигаре ки камтар муҳим буданд, мо аллакай дар канали телеграммон ҷудогона шарҳ медиҳем. Дар он ҷо пурра мефаҳмонам, лаҳзаҳоро нишон медиҳам ва фикри шахсиямро мегӯям. Агар хоҳед ки томи разборро бинед, медонед ки моро дар куҷо ебед. Ссилкаи телеграм канал дар описание ва комментария ин видео гузошта шудааст. Хуб дӯстон, сар мекунем, биёед ба то бозиҳои дирӯза мегузарем. Дӯстон, дирӯз Арсенал Тоттенхемро дар дербии Лондон сахт шикаст дод. Ҳисоби 4-1 шуд ва ин пирӯзӣ барои Арсенал чунон осон гузашт ки бовар кунед, таоман мушкилӣ надоштанд. Ҳис мекардӣ ки гӯё Арсенал ҳатто пурра қувваашро истифода набурда бошад. Ором бозӣ карданд, кори худро карданду хестанду баромаданд. Тоттенхем бошад таоман ноаён буд. Мураббии нави онҳо Томас Франк ба дастааш ягон оромӣ наовард. Дар дифоъ ҳамон хел хавотир, дар ҳамла бошад умуман чизе нест. Ҳамаи чиз ба ҳам рехта аст. Қаҳрамони асосии бозӣ ин албатта ки Эзе шуд. Ин бача дирӯз воқеан ҳамаи чизро нишон дод. Хетрик кард, аввалин хетрик дар тамоми карьераи калонсолиаш ва ин хетрик умуман чорумин дар таърихи ин дерби аст ва аввалин аз соли 1978 то имрӯз. Ин яъне қариб 50 сол касе ин корро карда натавонист. Пеш аз бозӣ журналистҳо аз мураббии Тоттенхем пурсиданд дар бораи Эзе чӣ фикр доред? Чунки тобистон дақиқан Тоттенхем мехост ӯро харидорӣ кунад, аммо ӯ рад кард ва ба Арсенал рафт. Франк ҷавоб дод: Эзеаш кӣ бошад? Ва баъд чӣ шуд? Дирӯз ҳамин ки омада 3 гол ба дастаи худи ӯ зад ва бозиро бо ҳисоби бузурги 4-1 бурд. Ана ҳамин ҷавоби беҳтарин бе ягон гапу калима. Бозӣ яктарафа буд дӯстон. То 55 дақиқа Тоттенхем ҳатто як зарба ҳам ба тарафи дарвоза зада натавонист. Фаҳмидед? Ҳатто ба тараф, на ин ки ба створ. Таоман ҳеҷ, гӯё дастаи лигаи сустар бозӣ мекард. Албатта баъдтар Ришарлисон як голи беҳтарин зад, лекин ин гол вазъро дигар накард. Аз аввал то охир зоҳиран ду дастаи сатҳои гуногун бозӣ мекарданд. Ин дерби бошад барои Арсенал дигар мадди назар нест. Онҳо 4 бозӣ пайдарпай Тоттенхемро бурданд ва ин дарозтарин силсилаи ғалабаи онҳо дар ин дерби аз соли 1989 инҷониб аст. Тоттенхем чанд мураббиро иваз кунад ҳам рӯи мағлубияташ ҳамон мемонад. Аммо ҳоло воқеан ҷолибтарин чиз дар пеш аст. Арсенал аллакай 15 бозӣ бе мағлубият бозӣ мекунад, 13 ғалаба, 2 мусовӣ. Ва акнун рақиби навбатии онҳо кист? Албатта ки Бавария дар Лигаи Чемпионҳо. Ин бозӣ ҳақиқатан калон мешавад. Ду дастае ки ҳоло дар авҷи формаанд, ду дастае ки ҳама аз онҳо метарсанд. Бозӣ 26 ноябр мешавад ва росташ касе бо боварӣ гуфтан наметавонад ки дар ин бозӣ пирӯз мешавад. Мухлисони Бавария мегӯянд мо 100% Арсеналро мебарем. Мухлисони Арсенал мегӯянд Баварияро мо мешиканем. Вале ростӣ ҳар дуи тараф худфиребиам намекунанд. Ҳар дуи даста имрӯз бисёр ва бисёр қавӣ ҳастанд. Фикри ман ин аст, бародарон, Арсенал осон метавонад аз дифоъ бозӣ кунад ва ба иштибоҳи рақиб ҳамла кунад. Бавария ҳамеша ҳамлавӣ аст, ҳамеша фишор меорад ва интизори иштибоҳи рақиб мемонад. Лекин савол ҳамин: оё Арсенал иштибоҳ мекунад? Ҳозир хеле кам мешавад ин ҳолатҳо. Бинобар ин ба фикрам Арсенал ин бозиро намебозад. Бавария бошад, шояд намедонам. Бозӣ бисёр пуршидат мешавад. Ду дастаи беҳтарини мавсим рӯбарӯ мешаванд. Росташ мусовӣ барои ҳарду хуб мебуд, ҳарду бе мағлубият мемонданд, лекин ин фикри шахсии ман аст. Ҳоло шумо бигӯед дӯстон, ба назари шумо кӣ пирӯз мешавад, Арсенал ё ин ки Бавария? Дар комментария нависед. Фикри шумо барои ман ҷолиб аст. Анҷоми даври 12-уми Премер Лигаи Англия бо бозии ҷолиб байни Манчестер Юнайтед ки оҳиста-оҳиста ба формаи худ меояд ва Эвертоне мегузарад ки қариб дар ҳар як қадам хато мекунад. Ҳатто ҳоло ҳам вақте Фрэнк Иленд ҳанӯз дар фикри рафтан ба сартарошхона аст, Юнайтед ба ҷои он ки пайдарпай ғалаба кунад, чанд бозӣ пайҳам танҳо мусовӣ мекунад. Эвертон бошад оромона дар ҷадвал каме поёнтар аз миёна ҷой гирифтааст. Дастаи Дэвид Моес ягон нақшаҳои калон надорад. Онҳо вазифаи асосияшонро иҷро мекунанд. Бехатар мондан дар Премер Лига бе ҳаяҷон ва бе сару садо. Ҳоло савол ҳамин дӯстон, оё шайтонҳои сурх дар дифои зич ва зурии Эвертон муқаллаб мешаванд ё барои худ роҳи бурданро пайдо мекунанд? Тамошои ин бозиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷамъавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промо
ҳамои махсуси мо MG0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. дӯстони азиз, дирӯз Реал Мадрид боз як чунин бозӣ кард ки хандаву гирия омехта мешавад. бо Элче 2-2 бозӣ карданд, ду маротиба аз мағлубият баргаштам ва ман намегӯям ки довар айбдор буд ё ғараз дошт. Не, инро намегӯям, лекин ду голи Реал каме шубҳаовар буданд. голҳои Элче бошад тоза, рост, бе ягон баҳс. ва агар одилона гап занем, тамоми бозӣ Элче беҳтар буд. ҳам бештар медавид, ҳам боақлтар бозӣ мекард. Реал баъзан каме фишор медод, лекин ин ҳамагӣ чанд лаҳза буд. ҳаматон дирӯз инро дар эфири ман дар Телеграм дидед чӣ хел Реал бозӣ мекард. инро аз ман пинҳон карда намешавад. ростӣ ба ман Реал дар ин рӯзо тамоман нест. футболбозон мисли он ки ба зур ба майдон мебароянд, на оташ, на хоҳиш, на ҳавас. чеҳраашон сард, худи Алонсо бошад баъзан чунин ҳаят мегузорад ки ҳайрон мемонӣ, монанди он ки касе ба ӯ маслиҳат медиҳад ки чӣ хел тактикаро вайрон кунад. пештар дар Реал одат буд, тирамоҳ баъд бозӣ мекунанд, баҳор мисли ракета мешаванд. ҳозир бошад намедонам баҳор дар чӣ ҳолат мешавад. ва бештар аз ҳама ман аз бозии 10 декабр бо Манчестер Сити хавотир ҳастам. агар Рюдигер набошад, Холланд, Хойсон ва Асенсиоро мисли коғаз мепартояд. шумо худ медонед ки Холланд чӣ гуна бозингар аст. ман чанд вақт аҳамият медиҳам. гӯё тамоми дастаи Реал ба маҷбурӣ дар баъзе бозиҳо мебарояд. ҳеҷ диққат, ҳеҷ рӯҳ, ҳеҷ ангеза ва ҳамаи мураббиёне ки мехоҳанд футболҳои системавӣ ва бо комбинатсия созанд, дар Мадрид дер ё зуд мепаранд, чун бозингарон гӯё ҳамон услубро қабул намекунанд. дирӯз ба назар меомад ки даста ба Алонсо гӯш намедиҳад, намехоҳад бо нақшаи ӯ бозӣ кунад. росташро бигӯям, эҳтимол ин бадтарин бозии Реал дар ин мавсим дар Ла Лига буд. хатти дифоъ Трент, Асенсио, Хойсон тамоман дифоъ набуд, мисли Ро, ҳар кас ки метавонад ба тарафи дарвоза биёяд. ҳамла созидан ҳам душвор буд, креатив набуд, мусовӣ комилан кори дуруст шуд. ин таҷрибаҳои Алонсо, ин ҳаятҳои аҷиб рости ягон фоида намедиҳад. шумо ҳам ҳаятро дидед, се ҳимоятгари марказӣ, ду канорӣ, ҳамон системае ки ӯ дар Байер истифода мебурд. хабе мисли Арне Слот рафтор мекунад, ақл дорад, вале бозии даста ҳамон сатҳи пешин мондааст. то сатҳи Папа Карло Анчелоти ӯро ҳолу роҳ дароз аст. инчунин бозингарон рӯз то рӯз бад мешаванд. дар зарба задани охирин ҳеҷ, дар сохтани ҳамла ҳеҷ. ростӣ ман дар ин бозӣ ягон чизе ки умед диҳад надидам. Родригоро мисол мегирем. вақте дар ҳайати асосӣ дидам, фикр кардам, ана ҳамон фурсат, ҳамин ҷо бояд ӯ худро нишон диҳад дар позитсияи дӯстдоштааш, лекин ӯ ҳеҷ чиз нишон надод. ҳеҷ. ин қадар вақт дар захира нишаст ки боварии худро пурра аз даст додааст. як чиз дигар бародарон, аз вақте ки Беллингем аз ҷароҳат баргашт, Алонсо оҳиста оҳиста нақши Гуллерро дар бозӣ кам кард ва ин хато аст. чаро? зеро вақте Гуллер дар нақши 10 бозӣ мекард, марказ аз дасти ӯ мегузашт. Реал тезтар, хатарноктар бозӣ мекард. дар аввали мавсим ҳамин тавр буд. он вақт Гуллер ба Мбаппе ва дигарон пасҳои зебо медод. ҳозир бошад ҳамаи чиз ба маҳоратҳои инфиродии футболбозо вобаста шудааст. аммо бо ҳамаи ин, Реал ҳоло ҳам дар ҷадвали Ла Лига пешсаф аст, 32 имтиёз. Барселона 1 имтиёз қафо, Атлетико 4. дар ҷадвал ҳолат хуб аст ҳозираш. вале Элче ростӣ ба офарин сазовор аст. Сарабия дастаи хуб сохтааст. бо топ дастои Ла Лига хуб бозӣ мекунад. бо Барселона хеле хуб бозӣ кардан, ҳарчанд 3-1 бохтанд. бо Атлетико мусовӣ кардан. дастаи ҷолиб, фаъол, ҳамлавӣ, на автобус. ман чунин дасторо хеле дӯст медорам. дирӯз ман ду бозиро якбора дидам. дар як экран Реал Элче, дар дигар Милан Интер. ва фикр кунед, баъзан ба он экран нигоҳ мекардам, ҳис мекардам ки Элче беҳтар аз ҳардуи дастаи Милан бозӣ мекунад, ҳолон ки он ҷо дерби Италия буд. аммо бозӣ хоболуд. хуб, ба Реал бармегардем дӯстон. акнун савол ба шумо мухлисони Реал. ба шумо бозии охирҳои Реал писанд аст? ба шумо ин таҷрибаҳои Алонсо маъқул аст? ба шумо писанд аст ки даста пас меравад? шумо аз ин розӣ ҳастед? ҷавобҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом, боридан ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд, лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.